дар меҳмонӣ манижа, ҳама манижа мешиносанд. Манижахон раҳмати калон барои меҳмондорӣ. Ман барои отзыфи зинда, барои ҳамаи шумо шуда имрӯз меҳмони манижа шудам. Барои чӣ? Барои ин ки мо ҳамин витамин Е, спирулин ҳамин касба тавсия дода будем. Ҳозир ай даҳани Луқмон мегӯям ҳалол аст ва худашон гап мезананд, шумо гӯш кунед. дар бораи кадомш гап занам? Аввал инаш, баъд фарқаш не. ҳа, витамин С хӯрдаестам ман. Аммо ё обдатар мекини, ё ки ҳам хедаҳанда меандозӣ баъд булош якълд об мехӯри пайдичко. Хеле бодрӣ мекунад. Ман гуфта будам ки чӣ ман хоболуюм то обеда хоб мерафтам. Як ҳафта шуд хӯрдаестам, як ҳафта шуд саҳар саати 7 мехезам. Хоб мерам. Пайдичко бодрӣ мекунад, яъне хеле ҳушёр мекунад одама. Фоида кадед манам маъқул шуд. Нохунакашон набинед чиқадр дароз, лекин намешикамад. Барое ки ин ҳама устухонота личение мекунад. Нохунота ҳамаи иликои початай мустаҳкам мекунад. Шумоям метавонедон харидорӣ кунедон. Анакун дар бораи спирулин. Спирулина маш каме гишна. Саҳару бегаҳ мехӯрам. Як донаи барои харобкунияю барои асаб ором шудан. Асабот ором ши? Хо, асабам ҳам ором. Комментариё дигар нивалнует. Комментариё вообще ки чӣ мега гуфтан гиран парво надорум да. Уже ҷангай чӣ гапайда усу парво надорум. Асабам сахт ором. Тавсия метед шумо ма? Ҳо, ман ҳамада тавсия метем. Имина ҳамин ду витамина аз ширкати Атоми подписчико. Раҳмат. Ина дӯстои азиз дидем чӣ хел маҳсулотҳои Атоми ки худи Южная Корея истеҳсол мекунад ҳамада писандай. Барои ҳамин дӯстони азиз ҳатман регистратсия шавед дар Курбоша анами рақамҳои паймарам буда нависед шумода мефаҳмонам.